ҳунарманд пули зиёд надорад. Вай ҳамон маҳсулоти истеҳсол мекунад, мефурӯшад ва ҳамон пуле ки ба даст мебиёрад асос мешавад барои кори нав тайёр кардан. соли 2020 буҳрони иқтисодӣ гуфтан мумкин аст ки тамоми ҷаҳонро фаро гирифт, барои мо ҳам бетаъсир намонд. вақте ки маҳсулоти мо ба фурӯш намеравад, албатта ин таъсир мерасонад барои пардохти ҳаққи музди меҳнати ин занҳо. ман гуфта метавонам ки дар ин марказ занҳои мо маблағи зиёд кор намекунанд, локин ҳамон миқдори каме ки онҳо ба даст мебиёранд дар ҳамин марказ қатърае бошатан ба баҳр асту қатърае бошатан ба буҷети оилаи онҳо ёрдам аст. вақте ки маҳсулот харидорӣ мешавад, ин мешавад боиси даромади занҳое ки дар ин ҷо фаъолият мекунанд ва як сарчашма мешавад барои бори нав тайёр кардан, маҳсулоти нав тайёр кардан. чунки риштая мехарем, рангу бор харида мешавад. ба ғайр аз он маҳсулоте ки тайёр карда мешавад, ҳатман сифаташа барои беҳтар намудан ина мо ба ҷои дигар бурда газмол мекунем. ин ҳам як чӣ мегӯянд, инҳо ҳамаш як меҳнат асту маблағ талаб мекунад. пандемия маҷбур сохт ки ҳунармандони мо боз як дараҷа яъне кору фаъолияти худро беҳтар намуда аз истифодаи шабакаҳои интернетӣ боз баҳра гиранд ва аз ин ёд гирифтанд ин корро. одамо худашон аз хона баромада омда натонанд, мо бояд ки ба онҳо маҳсулоти худро пешкаш намуда дастрас намоем. бинобар ҳамин ҳам ҳозир ҳама кори осон ин ба воситаи сомонаҳои иҷтимоӣ шудааст ки моям ба қариби як сомона кушода ҳамон ҷова камтар маҳсулотамоя ба намоиш гузоштем. хай бисёр не кам кам ҳозир харидори худаша ёфтааст.